дар кори ҳамоиш директори агентии омӯри назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳасанзода гулнора кенҷа, раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам сиҷоуддин саломзода ва сардорони раёсати бахшу сохторҳои омӯри назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок доштанд. Дар оғоз роҳбарияти шаҳр доираи баргузории семинари омӯзишӣ ки барои рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии тоҷикистон нигаронида шудааст, фикру назари худро баён намуд. мақсади гузаронидани барои аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон пеш аз ҳама таҳияи барномаҳои давлатӣ ва аниқу дақиқ кардани шумораи шаҳрвандони чӣ доими ини он давлат ва чӣ шаҳрвандони муваққати ини он давлат ба шумор меравад. ва албатта дар маъракаҳои рӯйхатгирии аҳолӣ ин як меҳнати бисёр ҳам шабонарӯзиро талаб мекунад. баъдан директори агентии омӯри назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳасанзода гулнора кенҷа баромад карда гуфт ки дар давраи соҳибистиқлолии ватан бори аввал соли 2000 ва бори дуюм соли 2010 ва бори сеюм барои рӯйхатгирии аҳолӣ соли 2020 баргузор карда мешавад. барои рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди стратегияи миллӣ ва бартараф кардани муаммоҳои иҷтимоӣ мусоидат менамояд. барӯйхатгирии аҳолӣ яке аз сарчашмаҳои муҳими маълумот дар бораи аҳолӣ ва шумо рафта дар сатҳи умумии ҷамҳуриявӣ тавассути пурсиши фардии истиқоматкунандагони мамлакат ба даст меорад. ҷумҳурии тоҷикистон чун узви созмони милали муттаҳид ба корҳои тайёрӣ барои гузаронидани барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили соли 2020 оғоз намуд ва мутобиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барӯйхатгирии аҳолӣ ки аз 19 май соли 2009 рақами 523 бо мақсади ба даст овардани маълумотҳо дар бораи аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ки барои таҳияи корнамои давлатӣ консепсия стратегияҳо барномаҳои рушди иҷтимоӣ иқтисодӣ ва демографӣ ба даст меорад. бо боварии комил дорем ки натиҷаи анавин барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ба мо даст медиҳад ки мо шумораи дар тамоми сатҳҳо шумораи муштариро аниқу дақиқ кунем. чунки дар мақомоти маҳаллии ҳукумати давлатӣ медонед масъалаи об аст, истифодаи барқ аст, масъалаҳои хоҷагии манзили коммуналӣ ҳаст ва ҳоказо шиносномаи умуман заминҳои назди ҳавлигӣ ҳаст. ҳамаи ҳамин дар ҳаминҷо бояд муқаррар карда шавад. мақсади гузарондани барои рӯйхатгирии аҳолӣ ин дастрас намудани маълумот дар бораи аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ки барои таҳияи дурнамаҳои давлатӣ барномаи рушди иҷтимоӣ иқтисодии ҷумҳурӣ, омӯзиш, ҷойгиркунонӣ ва истифодаи захираҳои меҳнатӣ ба шумор меравад. барои рӯйхатгирии аҳолӣ бо риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, дахлнопазирии ҳаёт ва манзили шахс ки онро конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон кафолат медиҳад баргузор мегардад. баъди фарқоваде ки мо дар ҳаракати маҳалли худ мешавем, мо бояд ба корҳои давлии тайёрӣ вусъат бахшем, корҳоро ҷонлоб намоем. дар ҳамкорӣ бо ҷамоатҳои деҳот, бо раисони деҳаҳо, раиси маҳал мебуданд, раиси деҳа мебуданд ва асархони деҳа мебуданд. ҳар ҷо ҳар ихтилоси номад дига ҳар як деҳа барои худаш як роҳбар дорад. албатта деҳа дероҳбар нест, ҳамин аст. ҳар роҳбар зертобаи ҷамоати деҳот аст. ҷамоати деҳот албатта масъули асосии кори давраи тайёрӣ ба гузарондани барӯйхатгирии аҳолӣ оид ба рақамгузорӣ, оид ба муайян намудани сайҳати байни деҳаҳо, оид ба муайян намудани сайҳати байни ҷамоатҳо, оид ба муайян намудани сайҳати байни деҳаҳои хурду калон ин ҷамоатҳои деҳот мебошад. ҳамчунин намояндагони раёсати омӯри назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон қайд карданд ки барои рӯйхатгирии аҳолӣ дар тамоми давлатҳои дунё гузаронида мешавад. сину соли шаҳрвандон, дарозумрӣ, сатҳи маълумотнокӣ низ муайян мегардад. доираи семинари имрӯза сардори раёсати омӯри назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода эҳсонзода мусулмон қулқобил таъссуроташро чунин баён кард. ҷиҳати иҷроиши фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 октябри соли 2015 тахти рақам 572 дар бораи тайёрӣ ва гузарондани барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2020 ва қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тахти рақам 511 ва 424 имрӯз бо дастгирии агентии омӯри назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода семинар машварат гузаронда истодаем. дар семинар машварат роҳбарони мақомотҳои омӯри маҳаллӣ
ноҳияи тобии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мудирони бахши барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил иштирок карда истодиянд. мақсади асосии баргузории ин семинар машварат саривақт бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта ва баланд бардоштани маърифатнокии кормандони омур мебошад. бояд гуфт ки ҳамоиши омӯзишӣ дар бораи рафти корҳои тайёри барои гузаронидани барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода таи 2 рӯз идома хоҳад ёфт. собирҷон саидов, сайфиддин иброҳимов, зафар ҳасанов барои барномаи иттилоотии хабар.